азиз ва муҳоҷирони дуразотан чунин мекунем дар инстаграм интернет-магазин худро кушоне бо номи Фасшопро. бисёр саволҳо шудан ки барои чи пешпардох бародаро дар магазин аз магазин вақти мо молҳоро мегирем дар инҷо пардохт кардан лозим ва барои почта ки аз Туркия ба Русия вақти равон мекунем онҷо низ пардохт кардан лозим. бе ягон шаку шубҳа бародаро пойафзолҳо ва либосҳое ки дар онҷо ҳаст бо сифати олӣ аст, яъне мебинед сифатҳояшон бениҳоят хуб ҳастанд. бениҳоят сифатҳои хуб дорад бародаро. шумо метавонед бе ягон хотири бозҳоро заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия бепул аст. нархи ки шумо дар инстаграм мебинед ба ҳамон нарх метавонед аз ҷои зисти худатон дар тамоми шаҳрҳои масъала ки ҷойде ки набошед метавонед дастрас намоед. воқеъ сарбаланду хонобод бошед. Инстаграм Fastshop.ru ссилка дар таги видео аст. метавонед дар омада либос ва пояфзолҳои хусатонро интихоб намуда ва бе ягон шаку шубҳа харид намоед.